салом. Бухороӣ ва адабӣ. Биёед аз оддӣ сар кунем. Салом алейк. Лаҳҷаи бухороӣ. Ассалом, чутӯр шумо? Нағзме? Чӣ гапҳо? Ин сухан гарм аст. Айни худӣ аст. Аммо забони адабӣ дигар аст. Салом, аҳволатон чӣ гуна аст? Аҳволатон чӣ тавр аст? Умедворам хуб астед. Хуб ин яъне нағз. Фарқро ҳис мекунед? Дар адабӣ воҷеи аҳвол, воҷеи шумо суханро бо эҳтиром мекунад. Дар ҷойи кор, дар мактаб, дар ҷойҳои расмӣ ин шакл беҳтар аст. Биё мерем Самарқанд, биё мерем